салому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, ирӯз рӯзи 19 март бегаи иди Саиди Фитр, парвардигор аҷри савоби ҳамин моҳи шарифи рамазоне ки дар мо гузашт, ки фардо рӯзи иди мусулмонони ҳамаи Тоҷикистон, тамоми мусулмонони дунё иди рамазонро ҷашн мегиранд. Парвардигор аҷри савобаш ҳамаи мо шуморо насиби рӯзӣ бигардона, баракат дар ҳақ ҳаёту зиндагӣ ризқи рӯзи ҳар яки мо шумо насиб гардона. Подписчикони азиз, ин навор навори идӣ мешавад. Анами ғанаҷини буғиза баҳри шумо мо навор мекунем. баҳри ҳамин наворҳои мо як таи лайка дариқ надоред. дастгирия фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии кори мо. Подписчикони азиз, мол 8 моҳа буғизай. 8 моҳа буғизай мол иншоалло ки беҳтарини ошои мол беҳад моли фасонаи сойкаи нағз дорад, чочу пари хуб дорад. хушу аҳамият бите. занг бизане, харидорӣ кунед. касоне ки ба шаҳри Бохтар қарибанд меоянд дар хонаи пешӣ бибинанд. мола подписчикони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтия. ба рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. мола хушу тамошо кунед. беҳад синаву пари хубам дорад. иншоалло ки касеро худо насиб кунад, барам мол кунад. иншоалло раҳматам мега. иншоалло беҳтарино шавад. подписчикони азиз, ҳамин моли мо ҳам ташохош камтар дарозтарам ки бошанд. мол ҳоли зоидагӣ нест. якум гусара шикамаш дай, нав дута дандонша нав бировардагия. подписчикони азиз, мол ёшай ҳоли якум зош, якум гусараш дар шикамаш. масъалаи аҳлиш, хӯрданаш ҳамаш кафолат дода мешавад. подписчикони азиз, беҳад мола ки синаву пари хуб дорад, дастпои хубам дорад. иншоалло касеро ки худованд насиб карда бошад, харидорӣ кунад. подписчикони азиз, баҳри ҳамин наворҳои мо лайкотонро фаромӯш накунед. фикр ақидотонро дар зери комментария бинависед. сухана хубша бигӯед. мола моли хуба иншоалло касеро насиб карда бошад. подписчикони азиз, масъалаи чочу паршам тамошо кунед. беҳад молак синаву пари хуб дорад. чочуи дарози хуб бибинед. саб сафедаи синаи мол. ина бародарони азиз, хеле аз тарафи қафои мол мегзарем. бе пауза гузаштем. халта синаро бибинед. ин ака ғанаҷини бародарони азиз, тозоиданша синаро калон мекунад, майда мекунад. ки бениҳоят чочу пари хуб дорад. дистансияи чочуш беҳад дур аст. худованд касеро насиб карда бошад. харидорӣ кунад. моли ғавсам ҳаст. подписчикони азиз, дастгирии шумо пешравии кори мо. подписчикони азиз, дастгирия фаромӯш накунед. лайкотонро бизанед, комментариро хубша бинависед. иншоалло ки навори беҳтарин шудагиай. мола нархи дастрас аст. ногуфта намонад ки мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефони 117 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. метавонед ки дар пеши биёед айхона, дар хона айпеш бибинед. подписчикони азиз, касе ки айпеш бибинад хубтару беҳтар мешавад. иншоалло ки биёд бандиша бо дандоношам нишон те. подписчикони азиз, дута дандони калон дорад. ҳамаи дандонош дандонои гусалагия. дидед? басша диёруман. подписчикони азиз, нархи ҳамин моли мо 17,000 сомон муомила дорад. дастставка дорад. подписчикони азиз, баъзе бародарон мегӯянд шумо қимат гуфте, нархтон қимати айрӯи инсоф. айрӯи инсоф аввалаш парвардигор айрӯи инсоф ай. касе ки бозорҳо дорад мегардад, нархи навора мебинад, медонад худаш ки айни ҳол чӣ нархи навои моли буғиз. моли буғиз бародарони азиз арзон нест. якумшқати, дуюмшқати худаш камчин шудагия, баҳор шудагия. бародарони азиз, мола одам то зарур наша молша намефурӯшад. подписчикони азиз, анами бародаре ки амира ба моли фурӯхтагиай, як подписчики моай ки моро як солши дастгирӣ мекунад. подписчик моай ба мо айрӯи бе алафи ҳамин мола фурӯхтагиай. алафиш бучидагиай, ай зарурӣ фурӯхтааст. мол қариб тиёр шудагия барои зоидан. 8 моҳагиш дромин гусараш ба худо қасам бовар кунед накунед, бози кесаш камишда. мол 8 моҳа буғизай 27-28 подписчикони азиз, анами мол 27-28 числа моҳи августа бордор кардагиай. инами худаш ҳамин охири марта 8 моҳагира буд мекунад, 9 моҳагиш медурад. 9 моҳагира ки буд ка 1 моҳ, пас чанд рӯзе ки бикаша зоидан 1 моҳ паталог 1 моҳ мондааст ба зоиданша. бародарони азиз, мол қимат нест. иншоалло муомила дорад, дастставка дорад, муомилаи нағз дорад. не ки подписчикони азиз фикр кунед ки як таи худованд сохта бизоина дута мешавад. иншоалло ки молам беҳад моли базебай. 17,000 сомон муомила дорад. дастставкашам қачиша. подписчикони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охир навор бародарони азиз, як ҷоя давом мекунем ки ҳамаи бародарои ғариби мусофири мо ки имрӯз дар ғариби мусофирӣ ба
умед як брида нони ризқ рӯзӣ фарзандошон рафтанд. Парвардигор баракат дар ҳаёту зиндагӣ ризқ рӯзишон насиб гардонад. доим сарбаланду хонобод бошанд. соқ саломат омадани дидори падар модарошонро насиб рӯзӣ гардонад. то наворҳои оянда худоҳофиз.